Бо арзи адаб ва эҳтироми хоса тоҷикона дуруду салом ба фард фарди шумо, бинандаи иззатманд ва донишманди телевизиони фарҳангии Сафина. Тасмими гурӯҳи эҷодӣ аст, ки ин ҳафта бо як зумра омӯзгорон ва донишҷӯёни фаъоли ду донишгоҳ, Донишгоҳи давлатии тиббӣ ба номи устод Абуалӣ ибни Сино ва Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон, атрофи мавзӯи тарбияи ватандӯстии ҷавонон суҳбате биёроем. Ман ҳамагӣ шуморо хушомадед мегӯям. Масъалаҳои ватандӯстӣ дар ҷомеаи муосир бо тазодҳои гуногунрангаш беш аз пеш характери рӯзмарраиро гирифта истодааст. Дар кишвари мо қонуни муайянро бо номи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон қабул кардан ва мавриди амал қарор дорад. Назари шуморо вобаста ба моҳияти ин қонун ва зарурияти қабул гардидани ҳамин қонун донистан мехоҳам. Тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон яке аз рукнҳои асосии сиёсати иҷтимоии ҳукумати мамлакатро ташкил медиҳад. Маҳз гуфтам ба маврид аст, ки дар ин замина дар моддаи 43 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон омадааст, ки ҳимояи ватан, марзу буми он вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванд ба ҳисоб меравад. Қобили тазаккур аст, ки масъалаи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон пайваста зери сиёсати хирадмандона ва ҷавонпарваронаи Пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дорад ва маҳз Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҳама баромадҳои худ пайваста бобати ташаккули маърифати ҳуқуқӣ, бобати тарбияи ватандӯстии шаҳрванд, бобати эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ пайваста суханрониҳо менамоянд. Ва дар ин замина низ вобаста ба ташаккул ва рушди маърифати ҳуқуқӣ ва тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ва барномаву стратегияҳои дарозмуддат хоб қабул гардидааст. Боиси ифтихор ва сарфарозист, ки 24 декабри соли 2022 Асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандонро ба имзо расониданд. Албатта, қонуни мазкур ин пеш аз ҳама тақозо аз он дорад, ки дар ин қонун, яъне ки нисбат ба қонунҳои пешин фарқияташ дар чи аст, ки дар қонуни имрӯза, яъне ки қонун дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, ин қонун на танҳо хоб наврасону ҷавонон, балки тамоми қишри ҷомеаро, тамоми шаҳрвандони ҷумҳуриро дар бар мегирад. Ва месазад, ки гуфтан ба маврид аст, ки тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон, умуман тарбия худ аз оилаи ибтидо мегирад ва мақсади асосии қонунан ҳамин аст, ки дар баробари барои дар амал татбиқ намудани қонуни мазкур бояд ки хоб оила, мактаб, донишгоҳ ва ҷомеа бетараф набошанд ва барои дар амал татбиқ намудани муқаррароти бандҳои қонуни мазкур нақши босазои худро гузоранд. Албатта, имрӯз мушоҳида мегардад, ки дар тӯли ин 2 соли фаъолияти қонуни мазкур, албатта, хоб тамоми қишри ҷомеа бо як эҳсоси баланди ватандӯстӣ пайваста дар миёни хонандагон, миёни аҳолӣ бо усули деҳа ба деҳа, бо усули миёни хонандагон бошад, бо усули синф ба синф ва дар донишгоҳу донишгоҳҳо бо усули факулта ба факулта вохӯриҳо бобати хоб муаррифӣ намудани қонуни мазкур ва риоя намудани талаботҳои қонуни мазкур хоб гуфтушунидҳо баргузор мегардад. Албатта, мояи ифтихор аст ва гуфтан ба мавридан ҳаст, ки дар қонун, албатта, якчанд мафҳумҳои муҳим дарҷ гардидааст, аз ҷумла тарбия, тарбияи ватандӯстии ҷавонон, ватан, умуман тарбияи ахлоқи, тарбияи сиёсӣ оварда шудааст, ки инҳо ҳам сарчашма мегиранд аз ҳисси баланди ватандӯстӣ, аз малакаву маҳорати баланди ҳар як шаҳрванд, ки то ин ки дар ин мафҳумҳо бо як эҳсоси баланд риоя намудани қонуни мазкурро дар ҷомеа хоб роҳандозӣ намоянд. Хоб, агар мо ба мафҳуми агар ватан гирем, дар ин ҷо ба маънои он омадааст, ки Тоҷикистони соҳибистиқлолро дар назар дорад ва ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистонро месазад, ки бояд ки пайваста ҳаракат намояд, то ин ки нисбат ба муқаддасоти миллӣ, нисбат ба дастовардҳои миллӣ бетараф набошад ва барои ташаккул додани тарбияи ватандӯстии тамоми шаҳрвандон ва кулли ҷомеа нақши босазои худро гузорад. Чӣ зарурат пеш омад, ки Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мавриди, масалан, тарбияи ватандӯстӣ роҳандозӣ гардид ва зарурати ҳаминро шумо дар чӣ мебинед, ҳамчун як омӯзгори ҷавон, ҳамчун як ҷавондухтар? Ташаккури зиёд. Тавре ба ҳамагон маълум аст, имрӯзҳо таъсиррасонӣ ба шуури инсонӣ бо роҳу воситаҳои гуногун имконпазир гардидааст, ки ин раванд, албатта, ки ба Тарзи ҳаёти солим, ба инкишофи ҷавонони имрӯза ва ҳамзамон ба маърифати ҳуқуқӣ ва омехташавии анъанаҳо, расму русумҳо дар оилаҳо бетаъсир буда наметавонад. Ин масъалаи ватандӯстию ҳисси ватандорӣ масъалае ҳаст, ки имрӯз ба як проблемаи глобалӣ табдил ёфтааст, ки аксарияти давлатҳо ба худ зарур мешуморанд, ки дар солҳои дар имрӯзҳо як қатор меъёрҳо, санадҳо ва усулҳоеро қабул намоянд, ки анамин ҳисси ватандорию ватандӯстӣ, худхоҳии миллиро дар ҷавонон инкишоф диҳанд ва ё рушд диҳанд. Дар ин замина, тавре қайд карда шуд, 24 декабри соли 2023 дар Ҷумҳурии Тоҷикистон Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон қабул гардид, ки қонуни мазкур аз 5 боб ва 21 модда иборат аст, ки ҳар як меъёри дарҷ гардида дар қонуни мазкур самтҳои тарбияи ватандӯстӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамзамон муносибатҳои ҷамъиятиро бо усули тарбияи ватандӯстӣ, бо усули дарбаргирандаи роҳҳои ҳалли мушкилотҳои ба вуҷуд омада дар ҷомеа бо дар назардошти меъёрҳои қонунӣ ба худ дарҷ гардидааст. Яке аз хусусиятҳои хоси қонуни мазкур бояд дарҷ кард, дар он дида мешавад, ки қонуни мазкур бо дар назардошти принсипҳои умумиҳуқуқии муқарраргардида тарбияи ватандӯстиро бо дар назардошти арзишҳои миллию давлатӣ ҳамчун нишонаи арҷгузорӣ ба муҳити иҷтимоӣ, маънавӣ, ахлоқӣ ва масъулияти шаҳрвандӣ дар алоқамандӣ бо дигар омилҳо ба роҳ мондааст. Ба ҳамин хотир низ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, тавре қайд намудем, соли 2023 қонуни мазкур қабул кард, ки дар қонуни мазкур меъёрҳои дарҷгардида, ҳамчунин принсипҳо, ӯҳдадориҳо, субъектони муносибатҳои ватандӯстӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва роҳҳои татбиқ намудани ҳуқуқу озодиҳо нисбати ҷавонон ва дигар шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон бо роҳи қонунӣ ба роҳ монда шудааст. Бояд гуфт, ки масъалаи ватандӯстии шаҳрвандон ин масъалаи нав баррасишаванда нест. Аллакай аз се даҳсолае, ки кишвари мо соҳиби истиқлол аст, зиёда аз 406 санади меъёри ҳуқуқӣ қабул карда шудагӣ аст. Аз ин 45 санади меъёри ҳуқуқӣ дар самти тарбияи шаҳрвандон бахшида шудагӣ аст. Дар ин асос 10 стратегия ва консепсияҳое ҳастанд, ки дар масъалаи ҳамин тарбияи шаҳрвандон дар Ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият менамуд. Ҳадафи асосии қонуни қабулшуда, яъне ки ҳамин тарбияи шаҳрвандон, дар он аст, ки ин қонун дар миқёси Осиёи Марказӣ аввалин қонун аст ва агар инро мо бигӯем, дар миқёси ҷаҳон ҳам аввалин қонун аст, хато намекунем. Боиси ифтихор аст, ки маҳз Ҷумҳурии Тоҷикистон, парламенти кишвар ин қонунро бори аввал таҳризӣ карда ва пешниҳод кардааст. Масъалаи асосӣ дар чи аст? Асри 21 асри пур аз тазодҳо, омезиши фарҳангу тамаддунҳо ва бархурди тамоми миллатҳову оину мазҳабҳо аст. Барое ки ҷавонон дар рӯҳияи хештаншиносӣ, ватанпарварӣ, ҳисси миллӣ тарбият карда шаванд, пеш аз он бояд, ки онҳо донанд, ки ватан чист, ифтихор аз ватандорӣ чи аст, ҳуввияти миллӣ чи аст. Пас барои ана ҳамин ҳисро дар шаҳрвандон бедор кардан зарурияте пайдо шуд, ки Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон қабул карда шавад. Махсусан ин қонун аз ҷониби бисёр коршиносон ва ҳуқуқшиносон пешниҳод карда шуд ва инчунин дар қабули ин қонун на танҳо ҳуқуқшиносон, балки ҷомеашиносон, психологҳо ва дигар аҳли ҷомеа ҷалб карда шуданд. Ва муҳтавои ин қонун дар он аст, ки дар қонуни мазкур на танҳо масъалаҳои ҳуқуқӣ, балки масъалаҳои тарбиявӣ, идеологӣ, миллӣ ва дигар этникӣ дарҷ гардидааст, ки тавассути он тамоми мақомотҳои давлатӣ, корхонаҳо, муассисаҳо, ташкилотҳо вазифадор карда мешаванд, ки аз боғча оғоз гардида то ана муассисаҳои таълимиву донишгоҳу донишкадаҳо ҷавононро, алалхусус шаҳрвандои кишварро дар рӯҳияи ватанпарастӣ тарбият намоянд. Чунки маҳз мо метавонем дар ин асри 21 ягона роҳу василае, ки метавонем фарҳанги тамаддуни миллати худро аз бегонапарастиву хурофоту дигар наҷот диҳем, ин ҳисси баланди ватандорӣ, ифтихор аз гузаштагони худ мебошад. Зарурияти қабули ин қонун аз он иборат аст, ба андешаи банда, ки имрӯзҳо, бубинед, тавассути тамоми ана ҳамон воситаҳое, ки иттилоотрасон барои ҷомеаи шаҳрвандӣ, яке аз он ин қонун ба ҳисоб меравад, ки Пешвои миллат дар асари худ бо номи «Уфуқҳои истиқлол» як мафҳумро истифода бурданд: миллати кӯҳан ва давлати ҷавон. Ки ин хело ҳам як андеша ё ин ки як гуфтем мафҳуми бой аст, ки 70% аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҷавонон ташкил мекунанд. Ба ҳамин хотир, яъне барои дуруст дарк кардани ҳувият, дуруст дарк кардани мафҳумҳои хештаншиносӣ, дуруст дарк кардани мафҳуми ватан, дуруст дарк кардани ана ҳамун худи тарбияи ватандӯстӣ, ана ҳамин қонунро қабул карданд, ки мардум хуб дарк кунад аз нигоҳи ҳуқуқӣ, аз нигоҳи шарҳи ана ҳамун мафҳумҳое, ки барои насли наврас хуб дарк карда шавад. Мақсади ҳар як давлат, ҳукумат ин баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум, осудаҳолӣ, тинҷӣ, оромӣ, якдилӣ, яктанӣ, ҳамбастагии мардуми кишвари худ мебошад. Ва ба ин асос, дар ин асос консепсияву стратегияҳо ва қонунҳои амалкунанда қабул мекунад ва ба тасвиб мерасонад. Қонуни мазкур ҳам ба ҳамин самт равона карда шудааст, то ин ки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон ватани худро дӯст доранд. Ба кадом мақсад? Вақте ки ҳар як шахс ба худаш савол дод, ки барои чӣ ман ватани худро дӯст медорам? Чунки дар ватани ман падару модар, фарзандони ман, ақрабои ман зиндагӣ мекунад, таълиму тарбия мегирад, беҳтарин илмҳои замонавиро ба бар мекунад ва ояндаи худашонро месозад. Ҳар фарзанде, ки дар хоки ҳамин сарзамин зиндагӣ мекунад, вазифадор аст, ки эҳтироми модари рамзиро ба ҷо биёрад, модари рамзиро дӯст бидорад, чунки фарде, ки модари рамзиашро дӯст медорад, модари аслӣ аз ӯ розӣ мешавад, чун дигар модар ватан ҳарду ҳам дар як радиф ҳастанд. Ва дигар рисолати мо ҳам ҳамин аст, ки риоя кунем бандҳои қонунии мазкурро, дар доираи қонун фаъолият кунем, зиндагӣ кунем, барои рушди воқеан инкишофи ватани азизамон саҳми боризу арзандаи хешро гузорем. Яъне ҳамун ҳаққи фарзандие, ки ба гардани мо аст, дигар иҷро бояд кунем. Вақте ки калимаи ватанро мо мешунавем, як ҳисси баланди ватандӯстӣ ба мо даст медиҳад ва мо ифтихор аз он дорем, ки дар чунин ватани зебову ободу осуда зиндагӣ мекунем. Чӣ ки дар ҳама паёмҳои худ ҷавонон биёлӣ мегӯянд, ҷавонони тамоми ноҳияҳои дурдаст метавонанд, аз ҷумла ҷавондухтарон метавонанд омада дар донишгоҳу донишкадаҳои шаҳри азизамон, пойтахти азизамон, шаҳри Душанбе таҳсил кунанд. Ва ватанро шоирон чунон, яъне ки баланд инъикос карданд, ки хокашро аз тахти Сулаймон беҳтар донистанд, чунон ки гуфтанд: «Хоки ватанам аз тахти Сулаймон беҳтар, хори ватанам зи лолаву райҳон хуштар». Мо ҳам ҷавонони ин замони осуда кӯшиш ба харҷ медиҳем, ки хуб хонда ва ба тамоми чиё, яъне ки сазовор бошем. Сазовор бошем ва ба ватану халқи худ содиқона ва софдилона хизмат намоем. Аз лаби нонат, ватан, қуввате пайдо кунам, аз лаби хокат, ватан, хушсуҳбате барпо кунам. Роҳаке кофист маро то бар муроди дил расам, дар кафи хокат, ватан, ман хешро дунё кунам. Ватан ин қиматтарин тӯҳфаи тақдири ҳар як инсон мебошад ва дар он ҷо ҳар як инсон ба воя мерасад ва умри худро ба сар мебарад. Ва шукргузор аз он бояд бошем, ки дар ин ватани ободу зебо ва рӯ ба рушди доимӣ зиндагӣ карда истодаамон шукргузор бошем. Ва чӣ гунае ки дар ин ҷо устодон қайд карданд, 70% ҳамин аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистонро мо ҷавонон ташкил медиҳем ва яке аз қувваи пешбарандаи ин ҷомеа мо ҷавонон мебошем. Ва дар ин ҷо қайд карда мешавад, ки мо бояд бо рафтору гуфтору амаламон ҳисси ватандӯстиамонро нишон худро инкишоф бидиҳем. Тавре мо шумо медонем ва таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки имрӯзҳо равандҳо ва муносибатҳои ҷамъиятӣ бо таъсири баъзе омилҳои хусусияти глобалӣ дошта торафт мураккабтар гардида истодааст. Дар чунин як замони мураккаб чӣ бояд кард, то насли ҷавони мо арзишҳои миллию давлатӣ, инчунин рисолати неки ватандӯстиро ҳамчун нишони камоли шахсияти худ қабул кунанд? Яъне тарбияи ватандӯстиро миёни ҷавонон бо кадом роҳҳо мо муассиртар ва самараноктар карда метавонем? Имрӯзҳо мафҳуми ҷаҳонбинӣ бо тамоми паҳлӯҳояш фаро гирифтааст. Яъне шурӯъ аз ана ҳамон технику технологияе, ки ҳар соатҳо ин қадар рушд карда истодааст, метавонад ба мафкураи ҷавонон таъсирҳои манфии худро расонад. Ба ҳамин хотир тарбияи ватандӯстӣ, тарбияи хештаншиносиро мо метавонем шурӯъ аз боғча, яъне шурӯъ аз ана ҳамон боғчаи кӯдакон, ин дар самти муассисаҳои таълимӣ ва дар самти оила бошад, пеш аз оне ки фарзандро ба камол мерасонем, мо бояд дар арзишҳои оилавии худ онро бузург кунем ва дар асоси арзишҳои оилавии худ ва баъдан дар асоси арзишҳои ватан, яъне арзишҳои миллати хеш бузург кардан дар кор. Бубинед, фарҳанги миллати тоҷик хеле як фарҳанги кӯҳан, хеле як арзишҳои гарон дорад ва мо инро бояд ба насли наврас расонем. Чӣ гуна расонем? Вазифаи мактаби муосир ин тарбият кардани насли наврас ба рӯҳияи ватандӯстӣ аст. Яъне чорабиниҳое ки ҳастанд имрӯзҳо дар самти мактабҳо, дар самти боғчаҳо, дар самти фаҳмондадиҳӣ барои оилаҳои ҷавон, ки дорои насли ҷавонтари дигар мешаванд, бояд хубтар ба роҳ монда шавад. Аз нигоҳи оне ки тавассути воситаҳои ахбори омма ҳар гуна барномаҳо пешниҳод карда шавад, дар газетҳо бахусус зиёиён бояд фаъол бошанд. Бубинед, агар мо назар афканем солҳои охири оне ки ҳуввияти миллии истиқлолиятхоҳии мардуми тоҷик ки рушд карда буду аз Иттифоқи Шӯравӣ, яъне мо истиқлолиятро ба даст оварем, дар ин ҷо саҳми зиёиён хеле ҳам рушд карда буд ва имрӯз ҳам ҳаст ва мо мехоҳем ки онро зиёдтар рушд диҳем, ки ба насли ҷавонон пешкаш шавад. Ва аз нигоҳи психологӣ агар таҳлил фармоем, яъне ҳамон раванди кӯдаке ки нав, яъне тавлид шудаасту нав ба оила қадам ниҳодаасту нав риён шудааст, ин пеш аз ҳама вазифаи падару модар аст, ки дар асолати хештаншиносӣ насли наврасро тарбия намояд. Вақте ки гап дар бораи тарбия ва тандурустии шаҳрвандон меравад, гуфтан ба маврид аст, ки ва мояи ифтихори кулли мо ҷавонон ҳаст, ки Пешвои миллат пайваста дар ҳама паёмҳои худ, баромадҳои худ, махсусан дар паёми навбатии худан таъкид намуданд, ки Тоҷикистон кишвари ҷавонон ҳаст ва дар ин замина қайд намуданд Пешвои миллат, ки ҷавонони имрӯзаи даврони соҳибистиқлолӣ аз ҷавонони пешин ба куллӣ фарқ мекунад, чунки дар ҷавонони имрӯза пеш аз ҳама ҳисси баланди ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, эҳтиром гузоштан ба арзишҳои миллӣ ва муқаддасоти миллӣ дида мешавад. Воқеан ҳам вақте ки мо дар синфхонаҳо миёни донишҷӯён дарс мегузарем, дида мешавад, ки дар ҳақиқатан донишҷӯёни имрӯза аз донишҷӯёни пешин фарқ мекунанд. Аллакай донишҷӯёни имрӯзаи мо рӯ ба илму илмомӯзӣ, рӯ ба китобхонӣ, рӯ ба иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, рӯ ба омӯхтани забонҳои хориҷӣ оварданд, ки ин низ замина мегузорад ба тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон. Хоб, мояи ифтихор ва сарфарозист, ки имрӯз ҷавонони кишвари мо бо як эҳтироми баланд, бо як нангу номуси миллии тоҷиконаи доштаи худ дар тамоми озмунҳо, дар тамоми олимпиадаҳо, дар тамоми мусобиқаҳои бонуфуз бо як сарбаландона иштирок намуда, парчами Ҷумҳурии Тоҷикистонро парпарафшон ва суруди миллиро садо мезанад, ки инам тарбия ватандӯстии шаҳрвандон аст. Ва вақте ки савол шуд, ки бо кадом роҳҳо мо метавонем тарбия ватандӯстии шаҳрвандонро хуб боз ҳам зиёдтар намоем, албатта имрӯз пеш аз ҳама барои он ки мо як нафарро барои роҳи дуруст, барои як роҳи дуруст интихоб кардан тарбия менамоем, албатта мо бояд худамонро аввал тарбия намоем. Ва имрӯз мо бояд вақте ки чӣ хеле ки гуфтем, як касро худамонро тарбия намоем, имрӯз вақти он расидааст, ки вақте ки ман ҷаҳони имрӯза пур аз тазодҳо, хатарҳо аст, ки барои пешгирии ин албатта илмомӯзӣ, дониши хуби замони имрӯза дар кор аст. Имрӯз масъалаи терроризм ва экстремизм як хатаре шудааст, ки бисёре аз ҷавононро ба ин доми худ кашидааст ва ҷавонон метавонанд маҳз бо анамин малакаи баланди илмомӯзӣ метавонанд, ки аз ин гурӯҳҳои экстремистӣ, террористӣ худро худорӣ намоянд. Ва имрӯз вақти он расидааст, ки албатта дар боланд устодон қайд намуданд, ки кулли ҷомеа бояд ки дар масъалаи тарбия ватандӯстии шаҳрвандон, дар масъалаи Масъалаи пешгирии ҷавонон аз ҳар гуна ҳизбу ҳаракатҳо саҳми беназири худро гузоранд, чунки ин кори дастаҷамъона аст ва мо пайваста дастаҷамъона метавонем ин корро пеш барем. Дар ин замина гуфтам ба маврид аст, ки консепсияи миллии тарбия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қабул шуда буд. Ин консепсиян 18 унсурро дар бар мегирифт, аз унсурҳои тарбияи миллӣ, тарбияи ахлоқӣ, экологӣ, сиёсӣ ва дигар тарбияҳо. Ин ҳама сарчашма аз он аст, ки имрӯз вақти он расидааст, ки ҳар яке мо бояд худамонро хоб ҳаракат намоем, то ин ки мафкураи сиёсии худро, зиракии сиёсии худро сайқал диҳем, то ин ки натавонад ҳар як нафаре ки моро ба ҳар роҳу восита мисол сафарбар намояд. Бале, хуб, ман фикр мекунам ва ба андешаи шумо ҳам розӣ ҳастам, танҳо тарбияи хуб, соҳибдониш шудан ва ватану модарро эҳтиром кардан, аз гулбоғи китоб чашмони худро об додан моро ҳимоят мекунад, ки ба роҳҳое ки хатарзо аст наравем, ба гурӯҳҳое ки хатарзо аст наравем ва як зиндагии шоиставу зебо барои худ касб карда бошем. Ҳамин аст дигар, танҳо дар сурати эҳтиром ба бузургсолон, тарбияи дуруст гирифтан, ватанро дӯст доштан, модару падарро эҳтиром кардан, бузургсолонро салом додан ва албатта ки беш аз пеш соҳибдониш шудан. Якчанд роҳ воситаҳое ҳаст, ки тавассути он метавонем тарбияи ватандӯстии ҷавононро баланд бардорем. Якум, тарбия намудан дар роҳи меҳнатдӯстӣ. Бояд ки ҷавонон аз хурдсолӣ дар ҳисси меҳнатдӯстӣ тарбият карда шаванд. Ман чунин ақида дорам, ки бояд дар ҳар як назди боғчаву мактабу донишгоҳ як боғчаи махсусе ташкил карда шавад, ки боғчаи ҷавонон ном карда шавад. Дар ҳамон ҷо ҳар як ҷавон ба шинондани ниҳолу бутаву дарахтон машғул гардад, ки аз хурдӣ дар ҳамон вуҷуди вай ҳисси ҳамон меҳнатдӯстӣ пайдо гардад. Дуюм, бевосита мутахассисони соҳаҳои мухталиф метавонанд, ки ҳисси ватандӯстии ҷавононро баланд бардоранд. Махсусан мо метавонем дар муассисаҳои таълимӣ аз боғча саршуда то мактабҳои олӣ мутахассисҳои самтҳои гуногун, махсусан самти ҳарбӣ. Вақте ки мо кормандони самти ҳарбиро даъват мекунем, вайҳо дар ҳифзи ватан, дӯст доштани ватан, якпорчагии миллат, чӣ хел ҷонбозиҳо кардан, вақте ки сухан мекунад, дар зеҳни ҷавон аллакай нақш мебандад, ки ватан ва ифтихори ватандорӣ чи аст. Ё ягон корманди тиб вақте ки дар бораи кӯмак кардан ба ҳамун беморону кӯмакталабон вақте ки сухан мекунад, як ҳиссе дар ҳамун ҷавон дар бораи ватан пайдо мешавад. Дигар масъалае ки ҳаст, ман ақидаи ман ҳамин аст, пешниҳоди ман ҳамин аст, ки як фанни таълимии махсусе дар мактабҳо ҷорӣ карда шавад бо номи тарбияи ватандӯстии ҷавонон, ки дар ҳамон ҷо рукнҳои асосии ана ҳамин ватандӯстӣ, ифтихор аз миллат, аз ватандорӣ тарбият карда шавад. Пас мо метавонем, ки бо ҳамин васила ва дар рӯҳияи касбу кори мухталиф ҷавонҳоро аз хурдӣ тарбият кардан дар варзиш, дигар масъалаҳо ҳувияти милливу ватандӯстдории онҳоро зиёд гардонем. Ин ягона роҳу василае ҳаст, ки аз хурдӣ дар қалби ҷавонҳо ҳисси ватандорӣ бедор шуда, онҳо дар оянда як ҷавони худогоҳу худшиносу ватандӯстдор ба воя мерасанд. Ҷиҳати баланд бардоштани тарбияи насли наврас ва зиёд намудани ҳисси ватандӯстӣ дар шуури ахлоқии ҳар як шахс, пеш аз ҳама бояд ки худшиносии миллӣ ва ҳисси миллатпарастиро дар вуҷуди ҳар шахс камол диҳем. Барои ин чӣ бояд кард? Барои ин бояд гуфт, ки яке аз унсурҳои асосие, ки ба тарбияи насли наврас ва худшиносии миллӣ таъсири асосӣ мерасонанд, инҳо пеш аз ҳама оила ва рукни дигар муҳити атроф мебошад, ки муҳити атрофи моро пеш аз ҳама як қисмати онро олами маҷозӣ ташкил медиҳад. Дар замони имрӯза бояд қайд кард, ки дар муносибатҳои оилавӣ аз ҷиҳати меъёрии ҳуқуқӣ як қатор санадҳо ҳастанд, ки муносибатҳои оилавиро пурра дар бар гирифтаанд ва ба танзим медароранд. Ба ҷумлаи онҳо ворид мегарданд шурӯъ аз Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Кодекси оилаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар нисбати фарзандон, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи пешгирии зӯроварӣ дар оила, Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи маориф, ки субъектони он низ бо ҷавонон ҳамкорӣ доранд, ва дигар барномаҳои стратегияҳои давлатӣ, ки маҳз бо субъектони иҷтимоӣ ва ҷавонон ҳамкориҳои зичро ба роҳ мемонанд. Вазифаи асосии оила аз чист? Вазифаи асосии волидайн ин аст, ки фарзанди худро дар муҳити оилаи солим ба воя расонанд, арҷгузорӣ ба ҳуқуқу озодиҳои якдигариро ба онҳо омӯзонанд, ҳамчунин арзишҳои миллӣ ва ватандӯстиро дар оила таблиғ намоянд. Муҳити атроф, ки қисмати онро олами маҷозӣ ташкил медиҳад, кист ҳастанд ва ё аз чӣ иборат аст? Муҳити атрофро аслан худи мо субъектони муносибатҳои иҷтимоӣ ташкил медиҳем, ки мо бояд ки ба насли наврас ва ҷавонон як хислатҳоеро намунаи ибрат бошем ва хислатҳоеро баён намоем, ки ан ҳамин тамоми ҳисси ватандӯстӣ, хештаншиносӣ, риояи меъёрҳои қонунӣ, арҷгузорӣ ба арзишҳои миллию маънавӣ ва анъанавии худро бо тамоми зебогиҳояш ба ҷавонон пешкаш намоем, ки то аз мо ибрат бигиранд ва чӣ дар олами маҷозӣ, чӣ дар олами ҳастӣ ан ҳамун намунаи ибрати намунавӣ будан ва фахри давлату миллати хеш буданро инъикос намоянд. Оила ин қисми ин сутуни давлат ва ҷомеа ба ҳисоб меравад ва сарчашмаи асосии тарбияи ватандӯстии ҳар як шаҳрванд ё ҳар як ҷавоне ки ҳаст, ин аз оила сарчашма мегирад. Ва тарбияи дурусти ватандӯстӣ дар оила вақте ки ба падару модар худ ҳисси ватандӯстии баланд дорад, фарзанди худро рӯҳияи ватандӯстии баландро ба таври дуруст меомӯзонад, он фарзанд соҳиб касб ва ё ин ки маълумоти пурра дорад ва ҳисси ватандӯстии баландро соҳиб мегардад. Ман фикр мекунам, ки ин ҷавон ё ин шахс ҳеҷ вақт ба ифротгароӣ ё ин ки ба корҳои хато даст намезанад. Тоҷикистон давлати ҷавону ҷавонон аст. Мо сараввал шукргузорем, ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвар зери осмони софу беғубор ва таҳти сиёсати хирадмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон умр ба сар мебарем. Дар ҳақиқат ҷавонон нерӯи асосии ояндаи давлату миллатанд ва мо ҷавононро зарур аст, ки ҷавобан ба ғамхориҳои ҳамаи пешвои муаззами миллат, ҳамчун пайравони пешвои муаззами миллат қадамҳои устувор баҳри боз ҳам ободонӣ ва рушду нумӯи кишвари азизамон қадамҳои устувор гузорем. Зеро ки шоир чунин мегӯяд: Тоҷикистони ҷавон чун ман ҷавонӣ мекунад, гул ба бар ҳар чор фаслаш гулфишонӣ мекунад, офтобиву мубарро атрафшон кишварам, ин дили ман бо дили ӯ шеърхонӣ мекунад. Ташаббусҳои муҳтарам пешвои муаззами миллат дар самти ташаккули маърифати ватандӯстии ҷавонон басо бузург аст. Инро ҳамагии мо хуб медонем. Бунёди масалан шароитҳои илмию донишӣ, ташкили стипендияву ҷоизаҳои гуногун барои ҷавонон, барои олимони ҷавон ва дигар шароитҳое ки имрӯз дар ватани азизи мо ҳаст. Мехостам назари шуморо дар бораи нақши озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва ки бо ташаббуси пешвои миллат роҳандозӣ гардидааст ва нашри китоби тоҷикон ва шоҳнома дар тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон бипурсам. Вақте ки як санади меъёрии ҳуқуқӣ ба имзо мерасад, ҳар як вазорат ё идора мақоми ваколатдор дар ҳамун соҳа ба ҳисоб меравад. Ва дар вақте қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ватандӯстии шаҳрвандон ба имзо расид, мақомоти ваколатдор дар ин соҳа тибқи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон маҳз Кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон интихоб гардидааст. Хуб, албатта имрӯз дар назди Кумитаи кор бо ҷавонон бо ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷоизаи олӣ барои ҷавонон, ҷоизаи Исмоили Сомонӣ ташкил карда шудааст, ки ин барои ҷавононе ки хуб дар донишгоҳу донишкадаҳо дар тамоми соҳаҳо кору фаъолият мекунанд ва ба дастовардҳои назаррас ноил мегарданд, аз ҷониби пешвои миллат қадрдонӣ карда мешавад. Ва маҳз хуб дигар нуқтаи дигарро гуфтам ба маврид аст, ки дигар ташаббусу дастгирии пешвои миллат барои ҷавонон ин аст, ки дар назди Кумитаи кор бо ҷавонон ва дар назди тамоми раёсату бахшҳои кор бо ҷавонони шаҳру ноҳияҳо махсус раёсат бо номи раёсати тарбия ва ватандӯстии шаҳрвандон ташкил кардааст, ки дар ин раёсат хуб кормандон дар шаҳру ноҳияҳо бошад, хуб мутахассисон ҷалб шуданд, то ин ки дар баробари самти ҷавонон, дар баробари самти варзиш ба самти тарбияи ватандӯстии шаҳрвандон низ бо аҳолӣ, бо тамоми хуб мактабҳо, бо тамоми муассисаву донишгоҳу донишкадаҳо кор ва фаъолият менамоянд. Ва дигар Масъалаи тарбия ва ватандӯстии шаҳрвандоне аст, ки банда, ки бевосита дар самти кор бо ҷавонон кору фаъолият менамоям, дар давраи хоб вақте гап дар бораи тарбия ва ватандӯстии шаҳрвандон меравад, дар давраи анамин ҷавононе, ки ба хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳ сафарбар карда мешаванд, бисёр дур намерем. Тахминан як 10 рӯз пеш аз Донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди Тоҷикистон зиёда аз 80 нафар донишҷӯён, яъне ки хатмкунандагон, донишҷӯёни курсҳои чорум бо хоҳиши худ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон сафарбар гардиданд, ки ин низ маҳз аз ватандӯстӣ, аз хоб хештаншиносӣ, ҳуввияти миллии хоб ҷавонон дарак медиҳад. Хоб вақте ки мо дар бораи хоб дигар масъала, дар бораи озмунҳои ҷумҳуриявӣ гуфтем, ин низ дастгирии бевоситаи ҷавонон, пешвои миллат барои ҷавонон аст, ки имрӯз хоб вақти он расидааст, ки тамоми шароитҳо барои илмомӯзии ҷавонон муҳайё карда шудааст. Махсусан дар тамоми шаҳру ноҳияҳо майдончаҳои варзишӣ барои машқу тамрини ҷавонон, ки ин низ замина мегузорад ба масъалаи тарбияи хоб меҳнатдӯстӣ, тарбияи ҷисмонии ҷавонон низ як замина мегузорад. Ва инчунин озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат, ки имрӯз ҷавонони мо аллакай нисбати чанд соли фаъолияти ин озмун рӯ овардан ба масъалаи хоб ихтироъкории навоварӣ, ки ин яке аз масъалаҳои асосии сиёсати имрӯзаи давлат ба ҳисоб меравад. Хуб дигар бошад ин масъалаи вақте гап дар бораи китоби тоҷикони Бобоҷон Ғафуров меравад, бисёр як масъалаи асосӣ барои тарбияи ватандӯстии кулли ҷавонон, кулли мардуми кишвар ин ман фикр мекунам китоби тоҷикони Бобоҷон аллома Бобоҷон Ғафуров ҳам мебошад, ки хоб аз давраи ташаккулёбӣ, аз давраи таърихи миллию кӯҳанбунёди миллати тоҷик сарчашма мегирад ва миллати тоҷик бо як машаққату бо як масалан чӣ қадар нафарон барои ободиву зебогӣ, барои гулшукуфоӣ, барои ба ин рӯзҳо расидан ҷони худро аз даст доданд, ки маҳз дар ҳамин китоб тамоми он меҳнатҳои нафароне, ки барои ватани миллат хизмат карданд, оварда шудааст ва ба ин васила тамоми шаҳрвандон метавонанд, ки аз ин китоб як бор бозхон кунанд ва ба ин васила дониши илмиву тарбияву сиёсиву ахлоқиву ҳуқуқии худро сайқал диҳанд. Дар масъалае ки озмунҳои ҷумҳуриявии китоби тоҷикон ва инчунин Шоҳномаи Фирдавсӣ дар тарбияи ватандӯстии ҷавонон чӣ нақш дорад, аслан калиди ҳамаи гумроҳиҳо ин бедонишӣ аст. Аслан мақсади асосии ташкил намудани озмунҳои ҷумҳуриявӣ бештар ҷалб намудани ҷавонон дар рӯҳияи илмомӯзӣ аст, дар рӯҳияи касбомӯзӣ ва дар ин асос ҳам як дастоварди хубе ҳам ба даст омадааст, ки ҷавонон ҳамасола ана ҳам маҳорату малакаи волои худро нишон медиҳанд, аз илми худ огаҳӣ медиҳанд. Тавассути ин озмунҳо барои ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон лозим аст, ки ана ҳамун истеъдодҳои баландро дастрас карда, дар ана ҳамун пойдориву пешрафти давлат онҳоро вогузор намоянд. Дигар чизе ки дар бораи масъалаи ватандӯстӣ меравад, китоби тоҷикон ин оинаи таърихи миллат аст. Чуноне ки гуфта мешавад, касе ки таърихи гузаштаи худро намедонад, инсони комил нест. Барои ҳар як шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистон донистани таъриху фарҳанги миллии худ хеле ҳам муҳим ва зарурӣ аст. Махсусан бо ибтикори ҷаноби олӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ройгон тақсим намудани китоби тоҷикон ба тамоми аҳли кишвар ин мақсаду матлаб аз ҳамин иборат аст, ки бояд тамоми мардуми кишвар аз таърихи миллати худ огоҳ бошанд ва ғурури миллӣ дошта бошанд. Вайҳо бояд бидонанд, ки миллати тоҷик дар як заминаи хушку холӣ ба вуҷуд наомадааст ва як заминаи бузурги таърихӣ дорад, ки дар ин замина бисёр ҷонбозиҳо, қаҳрамониҳо ва фидоиҳои зиёде гаштааст. Инчунин Шоҳномаи Фирдавсӣ дар асоси назм ин тақвиятдиҳандаи китоби тоҷикон аст. Дар ҳамин Шоҳномаи Фирдавсӣ пайдоиши аввалин давлатдории ориёиҳо, ки ин ғурури мо аст, ки 6000 сола таърихи миллати моро баёнгар аст. Мо махсусан ягона сарчашмае, ки аз таърихи 6000 солаи миллати худ бохабар мешавем, китоби тоҷикон аст, ки дар бораи пайдоиши аввалин давлатҳои пешдодиён ва каёниён барои мо маълумот медиҳад. Ва инчунин дар китоби Шоҳномаи Фирдавсӣ тараннуми ватандӯстӣ, ифтихори миллӣ, ҷанговарӣ, ҳисси мардонагиву ҷасорат дарҷ гардидааст, ки барои ҳар як ҷавон донистани ин дар асоси баланд бардоштани ана ҳамун ҳисси маърифати ҳуқуқӣ, маърифати тарбиявӣ ва дигар масъалаҳо хеле ҳам зарурӣ мебошад. Дар баробари он стратегияю он барномаҳои рушди барои ҷалби ватандӯстии ҷавонон, ки аз тарафи ҳукумат пешниҳод карда шудааст, инчунин якчанд Чораҳо аз тарафи бевосита Пешвои Муаззами миллат низ пешниҳод карда шудааст, ки аз ҷумла эълон намудани ана ҳамин озмунҳо, ки бештар, яъне, ҷавононро барои илмомӯзӣ ҷалб мекунад. Дар баробари он ки мо бояд мояи ифтихор дошта бошем, ки сарвари давлате дорем, ки худ дӯстдори таърих ва фарҳанги миллати хеш аст. Ва бибинед, ки Пешвои миллат низ якчанд асарҳои таърихӣ сарчашма аз Тоҷикони Бобоҷон Ғофуров ва Шоҳномаи Фирдавсӣ гирифта худ таълиф карданд, ки он ҳам ҳиссу ғурури ҷавонони имрӯзаро бояд ҳамчун як идеал роҳандозӣ карда тавонад. Баъдан бибинед, ки Тоҷикон ин асаре ҳаст, ки худ аз номаш бармеояд, ки дар он тамоми сарнавишти миллати тоҷик зикр ёфтааст, ки сароғоз аз ана ҳамон тамаддуни шаҳрсозӣ, сароғоз аз тамаддуни кишоварзие, ки мардуми тоҷик, яъне, дошт, то ба охир рафт. Ва худи ватандӯстӣ чи аст? Ватандӯстӣ ин эҳтиром ба арзишҳои ватан, эҳтиром ба анъанаҳои гузашта, эҳтиром ба таърихи худ, ана ҳамон мешавад ватандӯстӣ аст. Мирзо Турсунзода ба маврид қайд намудааст, ки ватан аз ҳар куҷо омад ба сар форам ҳавои ту, ман аз он сӯи уқёнус бишнидам садои ту. Оре, тоҷикияти мо имрӯз дар он аст, ки агарчанде мо дар он тарафи дунё ҳам зиндагӣ кунем, ҳар куҷои дунё ҳам ки набошем, мо бояд аз тоҷикияти худ даст накашем. Мо бояд фарҳанги худро, таърихи худро, тамоми ҳамон арзишҳои миллии худро пос дорем. Дар суруди миллӣ низ омадааст, ки зи дурии замонаҳо расидаем, ба зери парчами ту саф кашидаем. Оре, мо ҷавонон имрӯз як қишри ҷудонопазири ҷомеа ба ҳисоб меравем ва дар такя ба суханони асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, мо имрӯз ҳамон давлатдории имрӯзае, ки рӯи шонаҳои нозуки мо аз ҷониби президенти мамлакат вогузор шудааст, онро дар оянда ҳамчун як давлати аз ин ҳам боз зеботару шукуфотар гардонем. Ва мехоҳам дарҷ созам, ки худ ғолиби озмуни ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи доноӣ китоб аст» мебошам ва нақши ин озмун дар ҷомеаи имрӯза дар он аст, ки имрӯз саҳни тамоми китобхонаҳои мамлакат пур аз хонандаи китоб гаштааст ва ҳама пайравӣ мекунанд аз ин иқдоми пешгирифтаи президенти мамлакат, ки ин боиси ифтихори ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад. Ташаккур. Боиси ифтихор ва сарафрозии ҳар яки мо мебошад, ки бо ибтикори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои Муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таи чанд сол аст, ки дар кишвари маҳбубамон озмунҳои ҷумҳуриявии «Илм фуруғи маърифат», «Фуруғи субҳи донои китоб аст» ва «Тоҷикистон кишвари азизи ман» роҳандозӣ гардида истодааст. Бо ташкил ва баргузории ин озмунҳои ҷумҳуриявӣ сатҳи сифати дониши мактаббачагон, донишҷӯён ва тамоми қишрҳои ҷомеа баланд гардида, онҳоро боз ҳам ба хондани китоб ва зиёдтар аз бар намудан ва зиёд намудани илму дониши худ замимаи хубе фароҳам овардааст. Ташаккур мегӯям ба ҳамаи шумо барои иштироки фаъолатон. Умедвор ҳастам, ки аз ин суҳбате, ки бо шумо доштем, бинандаи некбини мо барои худ бардошти хубе кард. Ва агар ҳамин гуна бошад, ин иқболи баланди мо, гурӯҳи эҷодӣ аст. Маърифат мехоҳӣ, омӯзиши дарси ватандӯстӣ мехоҳӣ, ҷаҳони андешаатро бой кардан мехоҳӣ, пайгири Телевизиони Сафина бош. Телевизиони Сафина телевизиони миллат аст. Барои шумо барор, хонаи обод, рӯзгори осуда таманно мекунем.